ассалому алайкум тамошобинони иззатманд ва ҳаводорони барномаҳои телевизиони Тоҷикистон. Ин навбат барномаи кошона аст, меҳмони хонадони шумо. Чуноне ки ҳамаи мо ва шумо медонем, дар Тоҷикистон нафаре нест ки оши палавро омода кардан натавонад. Вале як чизи дигарро қайд кардан ба маврид аст ки дар ҷумҳурӣ тарзи тайёр намудани якчанд оши палов маъмул аст. Дар баъзе минтақаҳо масалан мардум ба таври худ омода мекунанд ва ҳамасола низ фестивали оши палов дар ҷумҳурӣ баргузор мегардад ва тавассути ана ҳамин фестивал ошпазони моҳир рӯи кор меоянд. Ва имрӯз низ мо тасмим гирифтем ки дар барнома тарзи тайёр намудани як нав оши паловро ба шумо пешниҳод созем. Оши паловро ба мо бонуи бисёр ҳам мубориз, Шуҷоъ Далер ки номи Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ сохтааст ва ифтихори ҳамаи мо ва шумо аст. ҷоизадори чемпионати Осиё Матлуба Каримова. Хуш омадед ба барномаи мо. Матлуба аксарият бар он назаранд ки нафароне ки ҳунарманд ҳастанд, нафароне ки варзишгар ҳастанд, умуман нафароне ки дар ҷомеа шахсият ҳастанд, аз уҳдаи масалан ҳунари катбонгӣ он қадар бархурдор нестанд. Назари шумо дар ин маврид чӣ гуна аст? назари ман дар ин аст ки ба ҳар як марду зан чил ҳунар кам аст. Варзишгарон дар анамин пухтупаз диққат бисёртар медиҳанд барои ки вале шумо имрӯз мехоҳед тавассути анамин барнома ба мардум исбот созед ки фикри онҳо нодуруст аст. Варзишгарон метавонанд дар баробари оне ки масалан номи Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ созанд, ҳамзамон як катбонии бисёр ҳам моҳир буда метавонанд. Ҳамин тавр? бале. хуб, имрӯз мо гуфтем ки як нав оши палови тоҷикиро омода месозем ва оши палове ки худи шумо имрӯз омода месозед аз оши палови масалан тоҷикӣ чӣ фарқият дорад? Бо кадом маҳсулот масалан фарқ мекунад ё ин ки тарзи таҳияаш дигаргуна аст? оше ки имрӯз мо омода месозем дар вай як сири махфӣ аст. Ин чӣ сир бошад? омода мекунем баъд мефаҳмед. хуб, ташаккури зиёд меуфтад ки ба мо кадом маҳсулотҳо имрӯз омода мешаванд, чунки ба бинандагон мо инро бояд равған, пиёз, сабзӣ, биринҷ, анор, сирпиёз, лимон, гӯшти намак карда шуда ва зира. яъне гӯштро мо бояд пешакӣ дар намак бале, намак кунем ки вай маззааш вай ба маззатар шавад. ташаккури зиёд. хуб, аз чӣ шурӯъ мекунем? шабнамҷон, аввал аз дегро мемонем ки битаспад, руғанро яъне ки мемонем. яъне аввал оташзонро гирон мекунем то ин ки равғанро андозем, равған таспидан гирад. ҳамин тавр? хуб, марҳамат. дӯстони азиз, як чизро бояд хотиррасон намоем ки пеш аз оне ки масалан мо ба дег ягон маҳсулот меандозем ё ин ки равған меандозем, аввал бояд ба дег назар андозем то ин ки деги мо тоза ва озода бошад. бинандавои азиз, ҳамаи мо медонем ки пеш аз оне ки мо ба дег равған меандозем, бояд ба он аввал назар андозем то ин ки деги мо тоза ва озода бошад. агар мо 1 кило ошро яъне ки карданӣ бошем, ним литр руған медозем. мо варзишгаро равғанро иқа дӯст намедорем. кӯшиш мекунем ки авқоти мо биравған бошад. ва омода мекунем аз гӯшт. гӯштро мегирем. гӯштро майда мекунем. бале. нахуст гӯштро дар дохили дег меандозем. бале. аксарият аввал пиёзро меандозанд. не, анакун истед. ман гуфтам ку сири махфӣ дорад, озӣ мефаҳмед. оше ки имрӯз мо омода менамоем тақрибан барои чанд нафар омода карда мешавад? тақрибан ба 6 нафар ё 5 нафар. ба 6 нафар. аксар нафарон оши палавро ҳангоме ки омода месозанд аз сирпиёз истифода мебаранд, вале анор ва лимуро на ҳама истифода мебаранд. бале, кам истифода мебаранд. ва имрӯз мебинем ки Матлуба чӣ гуна дар оши палов ин маҳсулотҳоро истифода мебаранд. бале. ки гӯштро намак мекунем, намакро дар ош камтар истифода мебарем? бале. зеро гӯшти мо аллакай намак карда шудааст. бале. гӯштро яъне ки реза кардем, инро дар зарф мегирем. озер ман зарф мегирам. бинандавои азиз, гӯштро дар зарф мегирем ва ба як су мегузорем ва баъдан бошад ба майда кардани пиёз мепардозем. ҳамин тавр? чун мемонем, шумо ба ман кӯмак мекунед? ман чӣ кор кунам? шумо чӣ кӯмак кунам? биринҷро аз назар гузаронам ё ин ки биринҷро аз назар гузаронда ба об тар кардам. хуб, Матлуба мегуфтед ки ин нави оши паловро шумо аз кӣ омӯхтед? барое ки ҳамаи мо масалан тарзи тайёр намудани як нав оши паловро фикр мекунам медонад аксарияти мардум ва таъсири анамин фестивали оши палов ки шумо тарзи тайёр намудани як нав оши палов масалан ба таври дигар ки аз оши палове ки масалан
аксарият мардуми тоҷик омода месозанд, бартарият дорад. Аз куҷо омӯхтед? Ростиш дар хона будам, аз амакиам ёд гирифтам. Яъне амакатон ошпаз ҳастанд? Бале, вай кас яъне ки ошпази вай буданд. Бисёр ҳам номӣ буданд. Дар хона бисёр омода мекунед ин нави ошро? Бале. Агар рӯзое ки дар хона бошам, тамрин набошад, рӯзои бекорӣ, албатта ки аз ин ош омода мекунам. Хуб, чӣ гуна вақт меёбед барои ҳам аз худ намудани ҳунари катбонугӣ, ҳам чуноне ки мо медонем шумо ба шогирдон низ дарс мегӯед ва ҳамзамон мисалан дар хона, ҳамзамон дар ҷои кор умуман барои як бонуи тоҷик душвориро пеш намеорад? Не, агар шахсе ки кори худро дӯст дорад, барои вай вақт меёбад. Бинед ки ман Яъне агар шавқ бошад. Бале, пиёзоро реза кардем барои оши мо ба мазза биёяд, яъне ки болаззат. Мо пиёзоро яъне ки медозем ки вай маззаи равғани моро ба маззатар гирад. Баъд яъне ки Яъне пӯсти пиёзро мо ба дохили дег андохтем. бале, пиёзро майда кардем. Бале, мегирем. Бале, мегирему ва ба реза кардани яъне ки сабзӣ мегузарем то равғани мо битаспад. То таспидани равған мо сабзиро майда мекунем ва баъдан пиёзро ба дохили дег ҳамроҳ мекунем. чуноне ки пештар дар боло қайд кардем, аксарият мисалан нахуст гӯштро дар дохили дег меандозанд, аксарият аввал пиёзро. Ва чӣ фарқият дорад, чӣ тафовут дорад? Акун ҳамаш яку вақте ки пиёзро медозӣ ва як маззаи хосе дорад. Пиёзро ба як тараф гузоштем, реза кардани ба сабзӣ мегузарем. Акнун навбат ба сабзӣ аст. Бале. Ташаккур. Матлуба биёд каме дар бораи ҳунаратон суҳбат кунем. Чуноне ки мо медонем шумо дар оилаи варзишкар ба дунё омадед. Ҳамин падар мураббии варзиш, ҳамзамон бародаратон. Ҳамин муҳаббат ба пешаи падар буд ки шумо низ давомдиҳандаи касби падари худ гаштед ва роҳи падарро имрӯз идома дода истодаед. Бале, падарам буданд, падарам ки мураббӣ, бародарам қади. Падарам мехостанд ки варзишгар шавам, яъне ки гапи падари худро рад накардаму рӯ ба варзиш овардам ва имрӯз мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон шудам, чемпион шудам, яъне ки ҳама бо дастгириву бо ёрии падарам. Яъне ки падарам буданд. Падар сабаб гаштанд ки шумо имрӯз роҳи варзишро пеша намудед ва пушаймон ҳам нестед аз роҳи интихоб кардан. Бале ки варзиш олиҳаи зебоӣ ва саломатӣ мо аст. Ҳар як бону, ҳар як зан бояд рӯ ба варзиш биёрад. Ташаккури зиёд. бинандаҳои азиз, хотиррасон менамоем ки сарпарасти барномаи мо ширкати қаннодии шоколадия мебошад. Шумо метавонед шириниҳоро бо нархҳои дастрас ва муфид аз ширкати қаннодии шоколадия харидорӣ намоед. Шабнамҷон, шумо ба ман кӯмак кунед. Чӣ кор кунам? Анаму биринҷро хуб шуштаю тар карда мондандар. Биринҷро аввал шӯям, баъдан дар оби хунук тар? Дар оби на гарм, на хунук, миёна. Дар оби ширгар. биринҷро шустам ва онро дар оби ширгарм тар кардем ва рости гап каме дар ҳаравс ҳастам, зеро бо як чемпиони Осиё дар инҷо хӯрок омода месозам ва аввалин бор кадом сол буд ки дар хориҷ аз кишвар қуввозмоӣ намудед ва номи Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ сохтед. Ташаккур зиёд. Ифтихор аст ки яъне ки мо бонуи Тоҷикистон ҳастему ва парчамбардори миллату давлати худ ҳастем. Да ёдорам бисёр ҳам хур будам, синфи 9 будам ё 10 будам ки бори аввал падарам манро ба мусобиқаи давлати Турсия шаҳри Стамбул. Дар он ҷо мусобиқаи ҷаҳонӣ буд аз риштаи бокс. Мо якумин духтарони тоҷике ки мужзанои тоҷикро яъне ки муаррифӣ кардем. Ин барои ман бисёр ифтихор буд. Ва лаҳзаи фаромӯш нашавандаи ман буд ки яъне ки мо дар он ҷо нишон додем ки яъне ки мужзанои тоҷик, бонувони тоҷикам ҳаст. ин барои ман ифтихор буд. Барои метавонанд ки дар арсаи байналмилалӣ ватани азизи худро муаррифӣ созанд ва дар ягон чемпионат масалан ғолибиятро ба даст меоред. Ҳангоми садо додани суруди миллӣ парчами ҷумҳурӣ боло афрохта мешавад, чӣ эҳсосот анамин варзишгаронро фаро мегирифта бошад? бовар кунед Шабнамҷон, ин як лаҳзае ҳаст ки онро фаҳмонда намешавад. Он лаҳзаҳо лаҳзаҳои таърихӣ мебошад. Он лаҳзаҳо лаҳзаҳои фаромӯш нашаванда аст ки меҳнату ту нишон дода мешавад. яъне ки суруди миллии ту замзама зада мешавад. ҳазор одамҳо аз ҷо баланд мехезанд ба ифтихори як варзишгар, ба хотири суруди миллии Тоҷикистон. Ин барои варзишгар бовар кунед ифтихор аст. ҳамон лаҳза ашкулугир мекунад аминтар. ин ҳиссиётро яъне ки фаҳмонда намешавад. Инро худи варзишгар танҳо ҳис карда метавонад ки ин лаҳзаи нотакрор аст, лаҳзаи фаромӯш нашаванда аст ва лаҳзаи таърихӣ аст. Ташаккури зиёд. Мегуфтед ки мураббии шоистаро кадом сол соҳиб гаштед? Мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистонро соли 2011
ба даст овардам. Соли 2010 ва 11 ду бор рӯй ҳам шогирдони ман дар чемпионати ҷаҳон ширкат кардан, дар он ҷо баромад кардан, тонистанд ки парчаи миллати моро баланд бардоранд. Мо якум бор 8 медали тилло ба ҷумҳурӣ овардем, такроран 12 медали тиллоро ба даст овардем. Ва дар ин ҷо ман тонистам ки соли 2011 яъне ки мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон шавам. Ташаккури зиёд, пиёзи ифтихор аст. Лаҳзае ки омад ки пиёзҳо яъне Адек назарандозем канӣ бинем. бале. Равған оё tasbidааст ё ин ки на? Tasbidааст, яъне ки пиёзҳои мо сурх шуданд. Мо метавонем ки пиёзҳоро Онро балали гирем. Бале. Як лаҳза. Яъне ки пиёзҳои сухтаро мо мегирем. Маззаи равғанро бигирад, бале? Бале. Аллакай бинед, равған бӯи дигар медиҳад. Мо инро як тараф мегузорем. Таъми ош дар ҳамин ҷо эҳсос карда мешавад. Ва гӯштро бинандаҳои азиз мутаваҷҷеҳ бошед, матлубан нахуст ба дохили дег гӯштро андохтанд ва инак то сурх шудани гӯшт сабзиро майда мекунем ва баъдан ба он пиёзро ҳамроҳ мекунем. хуб, боз давом медиҳем. Шабнамҷон, шумо ба ман омода мекардед. Чӣ кӯмак карда метавонам айни ҳол ба шумо? Ба ман анамун гӯшт вақте ки сурх мешавад, шумо пиёзро илова мекунед. Агар шумо ошро дар дараҷаи аъло омода карда тавонед, аз ҷониби ширкати қаннодии шоколаде ба шумо туҳфа пешниҳод карда мешавад ва сазовори туҳфа мегардед. Саломат бошед. Ман намедонистам. Агар дар сатҳи баланд омода карда натавонед, бинандаҳои азиз, ба матлуба туҳфа дода намешавад. шӯхӣ мекунам, ҳазл мекунам. Албатта ки сарпарасти барнома барои тамоми меҳмонони барнома туҳфаҳоро омода карданд ва дар анҷоми барнома мо он туҳфаҳоро ба шумо хоҳем супурд. хуб, ман ба дег назар меандозам, мебинам гӯштҳо дар кадом ҳолат қарор доранд. бинандаҳои азиз, дегро як бор мекобем, зеро як тарафи гӯштро аллакай сурх шуданд. Бале, ин тақрибан барои 5-6 нафар маҳсулотое ки имрӯз мо дар ош истифода мебарем, тақрибан барои 5-6 нафар аст. Шабнамҷон, мехостам ки ҳамун аъноро ба ман пӯст карда ва дона-дона карда медодед. Хуб, мо имрӯз дар хизмати шумо. инро дар дохили дег ҳамроҳ мекунем ё ин ки баъдан? Гуфтам ки ин махфӣ аст. дӯстони азиз, матлуба намехоҳад сирри омода намудани ошро ба мо пешниҳод созад, мехоҳад ба қавле сюрприз кунад барои ҳамаи мо. Мо аъноро ба 4 қисм тақсим кардем. Акнун онро донаҳояшро тоза мекунем ва дар зарфи дигар мегирем. Шабнамҷон, мо сабзиро яъне ки реза карда ба итмом расонидем. анакун дегро хабар мегирему, ана пиёзро ба он ҳамроҳ мекунем. Агар гӯшт сурх шуда бошад, ба он Бале. пиёзро ҳамроҳ мекунем. хуб, бинандаҳои азиз, сабзиро метавонед мувофиқи табатон барои ош истифода баред, зеро ҳастанд нафароне ки сабзиро кам истифода мебаранд дар ош, ҳастанд нафароне ки сабзиро зиёдтар дӯст медоранд ва дар ош бисёртар аз он истифода менамоянд. Ҳамин тавр немад? Бале. Ман як дегро назар мекунам. Марҳамат. матлуба, чуноне ки мо медонем, шумо соҳиби як духтарчаи дуструй низ ҳастед. Бале. хуб, биё дар бораи фарзанди худ каме суҳбат кунем. Исмаш чӣ аст? Чанд сол дорад? Вай 6.5 сола аст. Акун 7 мешавад. Имсол мактаб меравад. Исми вай Амина мебошад. ин исмро ки бо ӯ гузошта бошад? Сурух штоманам. Исми Аминаҷонро гузоштам ва Амина бисёр духтари шух мебошад. Вай бисёр ба варзиш, яъне ки аллакай мерад, машқу тамрин барои саломати худаш мекунад. хуб, матлубаҷон, мо аъноро тоза карда шудаем. Акнун маҳсулотое ки мо дигар лозим намешаванд ба як су мегузорем. Бале. ва шумо фикр мекунам ба дег назар меандозед. Бале. гӯшт аллакай сурх шуда, чуноне ки худи шумо дида истодаед, ба дохили дег пиёзро ҳамроҳ кардем ва баъдан онро мекобем. акнун то сурх шудани пиёз интизор мешавем. Бале.
дар муддати чанд дақиқа бояд пиёз сурх шавад? 10 дақиқа. 10 дақиқа. خب انتظار می‌شویم. باز کدام هنرها را درسته در برابر ورزشکار بودن، در برابر مثلا با پخت پز مشغول گردیدن؟ شما اندکی فاصله گرفتن در کار زیرا سوالی بسیار دی یگان مشت می‌خوری. بله و شبنم جان پیش از همه من مربی هستم. ورزشکار بودم، از مربی هستم. کوشش میکنم بعد نام خود یعنی که ورزشکاران خوب آماده نمایم که پرچمبردار ملت و دولت ما باشند و خدمت پدر و مادر و ملت و دولت خود کنند. باور کنید هم ورزشکار هم مربی و کوشش میکنم مادر خوب باشم برای فرزند خود و تربیت خوب کنم. من کوشش میکنم وقتای خالگی خود را یعنی که در خانه همراهی دخترچه‌ام بگذرانم. یعنی که یک روز پس من یعنی که با کودک‌ها مشغول هستم و تربیت یعنی که مشق و تمرین میدهم. یک روز پس دیگر یعنی که با بانوان با زنها یعنی که طرز حیات سالم رو با پیش میبریم و کوشش میکنیم که بسیارها از وزن زیاد مراجعت میکنن. من قضیه کار و فعالیت میکنم یعنی که مشق‌ها میدهم، مخصوص رژیم‌های دیتایی که است که با وی‌هامو میفهمونه. و من امروز بسیار افتخار میکنم که زنهای ما رو به ورزش میارن و یعنی که وقت خالگی هم ندارم، فقط با ورزش. بله، جدا کردید وقتی خود را با کدام کارها مثلا آنها رو وقتی خود را صرف می‌نمایید؟ چون در اینجا درباره امینه جان صحبت کردیم، گفتیم که 6 سال است، الکی سال اومده نصیب باشد به مکتب میرود و اگر رود و امینه جان مثلا راهی مادر را انتخاب نماید، دوام دهنده راهی مادر باشد، آیا به این شما چگونه مناسبت میکنید؟ راضی می‌دید یا اینکه ضدیت میکنید؟ اکنون اوله ما اوله با فرهنگ هستند، یعنی که پدر من مربی هستند، برادر من که مربی هستند، یعنی که در اوله ما یعنی که به خواست کودک کار میکنند. امینه جان من که انتخاب کرد ساحه ورزش رو، من وی رو دستگیری میکنم. نه که من میخوام همچون مادر وی تیپ شود، یعنی که ساحه تیپ رو انتخاب نماید، طبیب شود. بله، طبیب شود و بیمارها رو یعنی که توبات کنه. بیمارها رو، یعنی نفرانی که شما آنها رو با مشت میزنید آنها رو توبات کند. بله. و میبینیم که پیاز در کدام حالت قرار دارد؟ سرخ شده است یا اینکه نه؟ قریب که سرخ شده ایستاده است. بله. امروز فکر میکنم که آش ما بسیار هم یک آشی طعمش لذیذ میشد. بله. بله زیرا مطلوبه خود الکی بها داده ایستادن بسیار هم آشی خوب میشود. میگم به خاطر که میخواهند شیرینی رو از شرکت قنادی شکلاتی به دست بیارن. ولی ما شیرینی رو بعد چشیدن طعام به مطلوبه میدیم. اگر که آش در سطح بلند آماده کرده شود، البته که مطلوبه صاحبی توفه میگردن. اگر نه، وقتی که امکی من میگفتن که وقتی پیاز و گوشت رو داختی 4 دانه سبزی رو یعنی که همراهی پیاز بسوزان که مزه آش در اونجا خوبتر شود. دوستان عزیز، من بار نخست راستی گپ میبینم که پیاز سرخ نشده الکی 2-3 دانه سبزی میده کرده شده رو به داخل دیگ همراه کنن تا اینکه مزهش رو بگیرن. و پیاز مزهش رو گیرد، سبزی مزهش رو گیرد، گوشت مزهش رو گیرد، دیگر مزه چی میموند؟ این سیر است. تا آخر میسته چی اسرار نهفته است در آشی که عین حال مطلوبه آماده کرده ایستادند. میبینیم دوستان عزیز، سیر است میگن. واقعا هم برای من بسیار حیرت آور است که چی سیر داشته باشد. در آخر میگویم. در آخر طعام رو میچشیم. شبنم جان، الکی پیاز ما سوختن، یعنی که پختن آماده شدن، سبزی رو نه سوختن بلکه پختن در حال سرخ شده قرار دارن. سبزی رو با دیگ همراه میکنیم. بله. مطلوبه جان، با دیگ سبزی رو اضافه کردیم ولی که نمک نانداختیم. به خاطر چی؟ به خاطری که نمک رو کمتر میپوشیم، از بالاش یک کاسه آبی خنک و میجوشد. یعنی در حالت آبی خنک رو انداختن به داخل دیگ، بعدا نمک رو اضافه میکنیم. بله، نمک رو بعد آب رو. من میخواستم که شما سیر پیاز رو قدی لیمون شوشته به من آماده سازید و من یعنی که آبی و نمکی. خب ما امروز در خدمت مطلوبه بانو قرار داریم. البته که این آش رو نه مطلوبه بلکه شبنم آماده کرده است. دوستان عزیز، من یاردمچی خوبی دارم. یاردمچی خوبی دارد و اینکه یاردمچی خوبی هستید. یاردمچی خوبی دارم. نکن با من نمک و یک کاسه آب. دوستان عزیز، فکر میکنم مطلوبه اگر که آش طعمی لذیذ پیدا کنند، آشی با لذت شود، مطلوبه میگوید آش رو ما آماده کردم. اگر که آش لذت شد، بله، طعمش
лазиз нашавад, мегӯяд ошро шабнам омода кардааст. бале. бале ва тақвият медиҳад суханҳои худро. дӯстони азиз, серпиёз ва лимӯро дар оби тоза чайхондем, намакро ба дохили маҳсулот андохтем, акнун ба он об илова мекунем. Ки ба об биҷӯшаду зирбаки мо чӣ қадар об илова мекунем? агар як коса дохтем, яъне ки кам бошад, бо ним косаи дигар ки ҳамин болош камтар пӯшида шавад, ки хуб биҷӯшад. яъне обро на он қадар зиёд истифода мекунем аз рӯи маҳсулоте ки бале, дар хӯроки мо омода мешавад. бале. хуб, дар баробари оне ки ин қадар маҳсулотҳои ватаниро дар ош истифода мебарем, бояд боз чӣ кор кард ки таъми хӯроки мо боз ҳам лазизтар шавад ба нишаи шумо? муҳаббат бояд ба як ҳам чизро нагуфтанӣ будам. ба як бинед ки ҳозир шумо гуфтед чӣ сир дорад, чӣ сир дорад, гуфтам тоқатам тоқ шуд. бовар кунед, тамом ягон сир надорад. яъне шумо моро аз аввали бале. барнома то ҳозир фиреб карде. бале, ва як чизи ҷолиб мешавад, агар ҳамаи чизро гуфтатиям, баъд мефтаде ҳеҷ сир надоштааст. сири ҳамин таом пухта дар чи аст ки ба як ҳавас, ба як муҳаббат, ба як чизи самимӣ. бале, вақте ба як муҳаббат, ба як самимӣ ҳамун чизро омода месозӣ, бовар кунед ва як муҳаббати худ дар анамун таом ҳаст ва бисёр ҳам болаззат. бале, ҳастанд нафароне ки масалан дар дохили ош чӣ маҳсулотҳоеро илова намекунанд то ин ки маззааш лазиз мешавад мегӯянд, вале дар асл на он қадар таъми лазиз пайдо мекунанд. вақте ки агар хӯрокро мо бо муҳаббат, бо меҳр, бо завқу бо шавқ агар омода созем, воқеан ҳам як таъми лазиз пайдо мекунад. дар ин ҳол фурсати он расидааст ки мо лимӯ ва сирпиёзро ба дохили дег ҳамроҳ намоем ва аввал мебинем ки зирбак ҷӯшида истодааст ё ин ки на. зирбак ҷӯшида истодааст, мо лимонро қади сирпиёз илова ҳамроҳи сирпиёз лимӯро ҳамроҳ мекунем. лимӯро гиред. айни ҳол навбати зира фаро расидааст то ин ки зираро ба дохили дег ҳамроҳ кунем. як қисми зираро мо ба дохили дег ҳамроҳ кардем, қисми дигарашро ҳангоми ошро буғ мепартоем, бале. баъдан онро илова хоҳем кард. анакун биринҷро обашро мерезему дар дег илова мекунем. хуб, биринҷро шудем, акнун ба дохили дег онро ҳамроҳ мекунем. ба шумо кӯмак мерасонам. шакур. дӯстони азиз, лаҳзаҳое ба шумор мондааст то ин ки сирри оши омода намудаи матлубаро бо ҳам бифаҳмем. ба қавли матлуба дар рафти барнома боз илова карданд ки ягон хеле сир пир набуд, ман танҳо ҳазл кардам, вале ман фикр мекунам чӣ сирре дорад ва инро мо баъди тайёр шудани ош мефаҳмем ки чӣ сир дорад. шабнамҷон, акун зираро ба ман бидиҳед. қисми дигари зираро низ ба дохили дег ҳамроҳ мекунем. дӯстони азиз, бас аст, кифоя аст. матлуба аллакай тақрибан 15 дақиқа вақт низ гузашт. биёед ба дег назар меандозем, мебинем ки оё барои дам партофтан, барои буғ партофтан ош омода аст ё ин ки на. бале, аллакай бинед омода аст. як 10-15 дақиқа дига дам мепартем. аллакай аз афташ маълум аст ки бисёрам оши болаззат, оши ҳамаш лазиз ва сирраш дар дохили ҳамин дег аст. баъди омода шуда мо мефаҳмем. бале, тасби вайро пас мекунему. ошро дам мепартем ва оташдонро ҳарораташро пастар мекунем. дӯстони азиз, бинандаҳои азиз, мо ошро дам партофта будем ва инак фикр мекунам ки оши мо аллакай омода гардида. метавр нематлуба ба дег назар меандозем, агар омода гардида бошад онро дар табақ мекашем. марҳамат. ман ба шумо кӯмак мекунам. бале, табақ медиҳам.
бинандаҳои азиз, ошро ба табақ кашидем, акнун аноро ба он ҳамроҳ мекунем. Марҳамат. ана оши мо омода аст. хуб, бинандаҳои азиз, ин оше ки имрӯз дар барномаи мо Матлуба Каримова омода намуданд. Аллакай аз рангаш, аз намуди зоҳирияш маълум аст ки ин ош аз дигар ошҳо фарқият дорад. Бинандаҳои азиз, воқеан ҳам имрӯз мо дар барнома боз аз нави дигари оши палов огаҳӣ пайдо намудем, албатта бо кӯмаки Матлубаҷон. Исори сипос ва айни ҳол мечашем ки таъмаш чӣ гуна шуда бошад, зеро ки бисёр ҳам Матлуба дар рафти барнома қайд карданд ки бисёр ҳам таъми лазиз пайдо мекунад, як сир дорад. оё баъд аз чашидани оши палов мо мефаҳмем ки воқеан ҳам сир дорад ё ин ки на. хуб, марҳамат. шумо низ кунед. воқеан ҳам таъми лазиз дорад. воқеан ҳам ҳамон сире ки шумо гуфтед дар ҳамин ош аллакай маълум аст, бисёр ҳам таъми лазиз дорад, фарқият дорад аз дигар ошҳо. ва чун мо гуфтем ки дар рафти барнома ки сарпарасти барномаи мо ширкати қаннодии шоколаде мебошад ва барои меҳмонони барнома ин ширкат тӯҳфаҳоро пешниҳод месозад ва барои шумо низ тӯҳфаи махсус имрӯз ширкати қаннодии шоколаде омода кардааст ки айни ҳол мо ин тӯҳфаро аз ҷониби ширкати қаннодии шоколаде ба шумо тақдим медорем. муборак бошад. айни ҳол мехоҳем ки ин тӯҳфаро боз кунед ва ба бинандагон низ нишон диҳем. мо барои шумо як сюрприз кардем ростига ва мехоҳем ки ана ҳамин сюрпризро бинандаҳои мо низ бубинанд. Ташаккур. дӯстони азиз, мебинем кани чӣ сир дорад, чӣ асрор дорад. ин манам ку. бале, воқеан ҳам шумо ҳастед. кормандони ширкати қаннодии шоколаде дар рафти барнома шуморо акс гирифтанд ва дар муддати якчанд лаҳза аллакай инро ба шумо ҳамчун рамзи тӯҳфа дар торт инъикос карданд ҳамзамон бо номатон. ва ман мехоҳам ки ба бинандаҳо низ тӯҳфае ки ширкати қаннодии шоколаде ба Матлубаҷон тақдим кардааст онро нишон диҳам. акси Матлуба бо ҳамроҳии исмашон. ин акс аз рафти барномаи кошона аст ва бори дигар мо гурӯҳи эҷодии барномаи кошона низ миннатдории худро ба ширкати қаннодии шоколаде мерасонем. манам миннатдории худамонро мерасонам ва чӣ гуфтанӣ доред? гуфтанӣ дорам ки бисёр ҳам писанд омад, саломат бошанд ва ташаккури зиёд. барои ман бениҳоят писанд. сюрприз шуда? бале. бале, мо низ аз он шудем ки шумо даъвати моро пазируфтед, ба барномаи мо ташриф овардед ва албатта ки аз он низ хушнудем ки шумо хушҳол гаштед. ташаккури зиёд. ва агар ягон гуфтание дошта бошед ба бинандагон, марҳамат. саломат бошед. ман фикр мекунам ки мо ҳамеша ҷонибдори тарзи ҳаёти солим бошем, бо варзиш бошем. бо варзиш бошем, бо шоколаде бошем. баъд аз ош шириниро фаромӯш накунем. ташаккури зиёд. бинандаҳои азиз, хотиррасон менамоем ки имрӯз дар барномаи мо ҳузур доштанд ҷоизадори чемпионати Осиё Матлуба Каримова. агар шумо низ хоҳиши иштирок дар барномаи моро дошта бошед, пас метавонед бо рақамҳои 2214774 бо мо дар тамос бошед. инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. то дидори навбатӣ, боқӣ саломату сарбаланд бошед.